Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародаро, Toyota Camry 5 фурӯши 2017 сол. Соли баромадаш 2017 солай. Мошин ина бародаро, рангаш сия, номрои Россия, растаможка каги нест. Нархша 210,000 сомонӣ мега. 210,000 сомониш мега, бо савдо мешава. Мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дора. 4 та балони нав бо запасной ҳастак дар хона мондагиян. Ҳама балоношам ёшам наван, ё ледниян, зимнишам дора бо. Бародаро, мошин ягон ҷо задагӣ нестак. ҳоли мошин навай, 2017 солай. Хело зибо. Друншам бибинем бародаро. ҳуҷҷатош нав кагиян. Бародаро, кожини салонаш, полни ҳама кожние бародаро. мошин полни навай. автоматай ҳозир я заводи чикнем. пробегаш ина бародаро, пробегшо хто бине. мошин состояниш ҳама навай. салони қафош ягон айб надорад. касони мақсад харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед, соҳиби мошин хичай. ҳамаи бо данияша мошина полни худаш иншоалло гап мезанад. багаҷи мошин бародаро, ягон ҷош айб нест. полни мошин состояниш хубай. капота ҳуй мекунем бародаро. азбо ина бародаро, мошин хайқи мойка каги нест. ина бародаро, мошин капочое ки мотораш мақсад мойкаш каги нестим. хаёли мойка куниш гап нест. мошини хуба иншоалло. ҳозир хай заводӣ чӣ мекунем бародаро, бинем. заводӣ чӣ мекунем, хитон бинед. ина бародаро, заводӣ чӣ мекунем, хай мошина хитон мебинед. ина бародаро, мошин заводӣ чикем. қоидави коркайсас ягон камбудӣ надорад. мошин заводӣ боз бо пайкнишам мефаҳмем. паркним мотораш.
ҳамаш навай бародаро ягон камбудӣ надора. хехтон занг мезане бо соҳиби мошин мепурсе. соҳиби мошин бо ҳамаи данияша худаш мега. 4 баллонаш навай, ягон камбудӣ надора. хай оз мо ҳайш мекунем бародаро, хутон бинед. хай бародаро ин оз мо ҳай мекунем қафо укес, хутон бинед. хай мо сакин ина бародаро, хутон дидед мошин чӣ хел фасон мерава. ягон камбудӣ надора. 210 000 мега бо савдо мешава. Электропакет 4та. 4та дар ҳар дарош бо ҳастаг яктаига. мақсада ин хутон бинед ҳам чизе аз намиҷа дора. мошин дар рӯшан бо барои гапзанӣ ва ин чизорам дора. мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дора. мошин ягон камбудӣ надора. беҳад мошини мошоалло ҳай.